дар доираи бозиҳои даври дуюми чемпионати ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни духтарони то 17-сола мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо тими Афғонистон рақобат намуд. Ҳисобро ҳанӯз дар дақиқаҳои аввал футболбози афғон Фотима Фулодӣ боз намуд. Баъдан духтарони футболбози кишвар ташаббусро ба даст гирифтанд. Дери нагузашта сарвони мунтахаби Тоҷикистон Рухшона Файзуллоева таносубро барқарор сохт. дар дақиқаи 12-ум Ҷонона Назарова дастаашро ба пеш баровард. дар дақиқаи 21-ум Рухшона Файзуллоева як маротибаи дигар дарвозаи ҳарифро рах накарда ба номаш ду бор сабт намуд. қисми якуми дидор бо ҳисоби 3-1 ба суди духтарони тоҷик ба анҷом расид. дар нимаи дуюми рақобат ҳам футболбозони мо бартариро аз даст надоданд. дар лаҳзаҳои аввали қисмати дуюм Рухшона муаллифи хет-трик гардид. дар дақиқаи 55-ум бинобар қоидаситезии меҳмонон бовар ба дарвозаашон зарбаи ҷаримавӣ таъин сохт ки онро дарвозабони мунтахаби наврасони кишвар Муниса Гулова бо як маҳорати баланд дохили дарвоза кард. дар дақиқаи 74-ум бозигари афғон Элноз Султонӣ голи охирини вохӯриро марбути номи худ кард. бо ҳамин ҳисоби 5-2 рақобати мазкур ба фоидаи дастаи бонувони Тоҷикистон хотима ёфт. дар бозии дигари давр якачини бонувони Узбекистон ҳамтоёни худ аз Эронро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. бо гузашти ду давр Тоҷикистон бо касби 4 имтиёз мақоми аввали ҷадвалро касб намуд. Узбекистон зинаи дуюм, Эрон ҷои сеюм ва Афғонистон бидуни касби имтиёзе дар зинаи охирин мавқеъ гирифтанд.